Ҷои таваллуди ман, яъне ки зодгоҳи ман, ноҳияи Кушониён, пештар бо номи Бохтар буд. Ростӣ, падари ман дар он вақт дар шаҳри ғарибӣ, яъне ки беному бедарак, дар як сатҳи зиндагӣ буд, ки зиндагии худам дахл дорад ин клип, чунки шуд байни ма ва оилам нофаҳмоӣ шудак. Мақсад, вай маро нафаҳмидак дар ҷодаи санъат. Вақте модари худам ба ин касал дучор шудак, ман фикр кардам, ки тамом, барои ман на дигар на санъат аст, на дигар кору кор мешавад, ки оилаҳои санъаткор рашки зиёд мекунанд. Аз ҳамин сабаб бисёри бисёр санъаткорои мо мепартоянд санъатро. Аз мардикорӣ бо 15 000 урусӣ, яъне ки 15 000 рубл баргаштам. Ман дар ин ҳолат надонистам, ки ин сумро оё ман билети барои баргашта ба ғарибӣ гирифтан масал сарф кунам ё ин ки барои санъат. Ман сурудхонӣ мекардаму як ҳамсинф доштам бо номи Сайлигул. Шумо дар анаму клип ишон додагин ба тамошобин. Ҳамин чиз дар ҳаёти шахсии худтон ягон робита дорад? Бале, баъзе шахсон падарони худро аз даст медиҳанду баъзе модарони худро. Дар аввал як дилмонда шудам, хаёл кардам, ки дунё ба охир расид. Вақте ки дар ғарибӣ мардикор будам, дар он ҷо хеле рӯзҳои сангинро гузарондам. Соҳиби дуто духтарча ҳастам. Албатта, ки як рӯзе наравам, духтарои ман маро пазмон мешавад. Падари ман вақте ки дар мардикорӣ кор мекард, ӯро, чӣ хеле ки ба урусӣ бигӯем, кидать, дар кидать ғалтагӣ буд, яъне ки фиреб карда буданд ӯро. Яш занг мезанад, мегӯяд, ки акаҷон, хо духтар, хо писар, мегӯяд, ки ростӣ, мегӯяд, ман кидать хӯрдагиям, ман дар ҳаёт мақсад аз ич хиёнат дидам, илтимос, ҳамин саргузашти маро клип кунед. Рафти ту бо дигар, маро карди хуни ҷигар, ай ҷони ман. Раҳим Продакшн. Салому алайкум, бинандагони сомонаи Раҳим Продакшн. Инак барномаи «Сирҳои ногуфта» манзури шумо мегардад. Меҳмони барномаи навбати мо ҳузур дорад яке аз чеҳраҳои шинохта, акай Аҳлиддинҷон. Акай Аҳлиддин, шуморо ба барномаи худ хушомадед мегӯем ва миннатдор ҳастем, ки сухани моро рад накардед. Ташаккури зиёд, зинда бошед. Мо хурсанд ҳастем, санъаткоро, ки чунин барномаҳо ҳастанд, ки моро бештару бештар ба мухлисиён зиёдтар шинос мекунанд. Ҳазор раҳмати калом, акаҷон. Тайёрем ба қисмати саволҷавобои барнома? Иншоалло, ки тайёр ҳастем. Якум савол ба шумо чунин дода мешавад, ки ака Аҳлиддин, камтар как маълумот медодед, ки дар куҷо таваллуд шудагин, аз овони хурдсолӣ то ҳозира ба чӣ коро машғул ҳастед? Ростӣ, ҷои таваллуди ман, яъне ки зодгоҳи ман, ноҳияи Кушониён, пештар бо номи Бохтар буд. Ман дар ҳамин ноҳия таваллуд шудам ва аз хурдӣ ба сарояндагӣ завқ доштам ва то ҳозир бошад ин касбро давом дода истодам. Яъне аз хурдӣ ҳамин истеъдод дар қалби шумо, дар дили шумо буда? Бале, вақте ки ман дар мактаби миёна мехондам, мактаби рақами яки ноҳияи Кушониёнро тамом кардам, вақте ки ман дар он мактаб таҳсил мекардам, баъзе вақт дарсҳои озод мешид, мақсад, ки муаллимаҳо дарсҳои озод мегузаштанд, яъне ки дар дарси озод чӣ хел бо талабагон сухан карданд, ки чӣ хел маҳорат дорад. Ман сурудхонӣ мекардаму як ҳамсинф доштам бо номи Сайлигул. Ман ҳоло намедонам, вай ҳамсинфи ман мумкин ки соҳиби фарзандҳои калон шуда бошад. Албатта, ки маро агар бинад, ман саломи худро ба вай мерасонам, чунки барои ман ҳамчун ё апа, ё хоҳар буд. Ман намедонистам, ростӣ, вай аз ман калон буд ё ки худ. Ман суруд мехондам, вай дар сурудҳои ман рақс мекард. Аз ҳамон вақт ман ба санъат завқ доштам. Ака Аҳлиддинҷон, дар оила чанд касем? Мо дар оила, ростӣ, ҳисоб накардам, чунки аз сабаби дар корҳо банд будан ман шукрона мекунам, чанд нафаре бошад дар оила, лекин агар ҳамроҳи фарзандон ҳисоб кунам, мумкин зиёда аз нӯҳ ё 10 нафар ҳастем. Айни ҳол чанд сола ҳастед? Айни ҳол ман 29 сола ҳастам. Беҳтарин, акаҷон. Ва номи барномаи мо «Сирҳои ногуфта», яъне зиндагии пишти пардагии ҳар як шахсе, ки мо дар барнома даъват мекунем. Агар ягон саволи мо паст баланд равад, пеш аз ҳамин барнома аз шумо маъзарат мехоҳем, барое ки барнома ҳамин чиза мухлисон мехоҳанд, ки зиндагии пишти пардагии шуморо бифаҳманд, ки чӣ сатҳе дорем, ба чӣ коро машғулем, чӣ кор мекунем. Яъне иҷозат метиҳем, ки мо аз зиндагии шахсии шумо каме савол-ҷавоб кунем. Бале, бале. Ана саволи дигар оиди клипҳои худтон меравад, ки ака Аҳлиддинҷон як клипи кардагиен, ки қисми як, ду, се, зиндагии талх, оиди як шахсияти, як ҳунарманде ки сарояндае ки ҳаст, чӣ хел зиндагӣ дорад, чӣ хел камбудиҳо дар зиндагӣ ҳастай, ҳамонро шумо дар анамун клип ишон додагиен ба тамошобин. Ҳамин чиз дар ҳаёти шахсии худтон ягон робита дорад? Бале, робита дораду, лекин ин на танҳо барои ман мақсад дахолат дорад. Ин клипро ростӣ ман бо бисёр санъаткорон мешинам. Мешавад, ки баъзеаш мешинем, рози дил мекунам, ба ман мегӯянд, ки мегӯям: «Барои чи вақтҳои охир клипҳои нав намебарори, бародар? Барои чи навигариро аҳамият намедиҳӣ?» Мега, ки ростӣ занам рашк мекунад. Мақсад ҳаст, баъзе вақт ки нофаҳмоӣ дар зиндагӣ аст. Барои ҳамин хотире баровардам, ки баъзе санъаткорҳо дар оила мешавад, ки ҳамдигарро намефаҳмад. Занаш, мисол, фикрҳои бад мекунад. Мо ростӣ дар навори клип духтарҳое ки бозӣ мекунанд ва ё танҳо барои мо ҳамкор ҳастанд. Хай, и зиндагӣ аст, албатта, ки ягон зан берашк намешавад. Вақте ки ё дасти ӯро меқапӣ, ё ки оғӯше ҳаст, ки бояд дар вақти сабти клип вай бояд бошад. Мисол, оғӯши ошиқона аст, вай рол аст, танҳо рол аст. Мешавад, ки оилаҳои санъаткор рашки зиёд мекунанд. Аз ҳамин сабаб бисёри бисёр санъаткорои мо мепартоянд санъатро. Ба ҳамин хотир баровардам, ки бигзор ҳамдигарфаҳмӣ бошад дар байни санъаткорои мо ба нисбати оилаҳошон. Ростӣ ба зиндагии худам дахл дорад ин клип, чунки шуд байни ма ва оилам нофаҳмоӣ шудак. Мақсад, вай маро нафаҳмидак дар ҷодаи санъат, лекин ман кӯшиш кардам, ки на бо ҷанг, на бо ҷанҷол, ҳамин ба сабти клип ба оилам фаҳмодам, ки оқибати рашки зиёд ана ҳамин аст. Вақте оилаи ман ин клипро тамошо карду фаҳмид, ки ман чӣ қадар ӯро дӯст медорам ва барои ман муҳим он будааст. Барои ҳамин ин клип барои ман фоидаи калон овард. Дар зиндагии шумо ҳамин клип тағйирот даровард? Бале, бале, тағйирот албатта ки даровард. Зиндагии маро боз ҳам хубтару ҷолибтар кард. Ман ба он дараҷае набуд клип, ки ба дараҷаи мақсад ҷудошавӣ омада буд, лекин ман ҳамин клипро кӯшиш кардам, ки ояндаашро ишон додам, ки оқибати ҳамин кор мақсад ба ҳамин дараҷа меояд. Оилаи ман фаҳмид. Ҳоло бошад, зиндагии хуб дорам, шукронаи Худованд, соҳиби дуто духтарча ҳастам. Албатта ки як рӯзе наравам, духтарои ман маро пазмон мешавад. Беҳтарин. Номои духтарчаҳотон чи, акаҷон? Яктояш Ҳуриямоҳ ном дорад, дигараш Сипеҳра. Худованд умракҳошонро дароз кунад. Бо фардо дастгири падар мешаванд, иншоалло, боварӣ комил дорум. Ва бо мегзарам ба қисмати дигари саволҷавобо. Дар ҷодаи санъат аввалин боре ки қадам мондӣ, аз чӣ қадар маблағ сар кардӣ? Ростӣ, ман вақте ки дар ғарибӣ мардикор будам, дар он ҷо хеле рӯзҳои сангинро гузарондам. Ростӣ, падари ман дар он вақт дар шаҳри ғарибӣ, яъне ки беному бедарак, дар як сатҳи зиндагӣ буд, ки падари ман вақте ки дар мардикорӣ кор мекард, ӯро, чӣ хеле ки ба урусӣ бигӯем, кидать, дар кидать ғалтагӣ буд, яъне ки фиреб карда буданд ӯро. Падари ман аз ҳамин сабаб бо мо натониста алоқа баромада, масад, моро ёрдам карда, кӯмак кардам. Мо барои ин ҳеҷ гоҳ дилшикаста нашудем. Ман ҳам худам ба мардикорӣ рафта кор кардам, хонаву дар зиндагӣ, сатҳи пастии зиндагиро ҳамаашро ҷобаҷо кардам. Вақте ки ман аз мардикорӣ бо 15 000 урусӣ, яъне ки 15 000 рубл баргаштам, ман дар ин ҳолат надонистам, ки ин сумро оё ман билети барои баргашта ба ғарибӣ гирифтан масал сарф кунам ё ин ки барои санъат. Ман чунки дар ғарибӣ будам, дар он ҷо фақат кори ман сурудхонӣ буд. Бачаҳо он ҷо бисёр буданд, мегуфтанд, ки ой бача, инҷа ҷои ту нест, ту бояд ба Тоҷикистон рафта санъаткори хуб шавӣ, ту овози хуб дорӣ. Ҳамон гапҳои ҳамон бародаро маро, завқи маро зиёдтар кард. Вақте баргашта омадам ба хона, ин маблағро дар роҳи ҷодаи санъат сарф кардам. Не, мухлисон маро қабул карданд ва суруди маро дар баъзе ҷойҳо хонданд. Вақте ки модарам нигоҳ кард, ки талабгорони ман зиёд аст, гуфт, ки писарҷон, ин кас ба ту мегуфтааст, ту давом деҳ. Ҳамин чӣ қадаре ки маблағе ки ман аз маоши худ мегирам, яъне ки дар он вақт маблағи модари ман на кам аст ё 400 ё 500 сомон сум буд. Дар ҳамон вақт як сабти суруд $50 буд. Ҳамаи ҳисобҳо ба доллар ҳисоб карда мешуд. Ва модарам ба ман кӯмак кард дар ҷодаи санъат, як-ду се клипда. Вақте ки диданд, ки аллакай ман ба тӯйравӣ машғул шудаму баъд даромад ба хона овардам, гуфтанд, ки писарҷон, касби ту ояндадор аст, ту давом деҳ. Баъдан ман давом додам ин касб. Аввалин суруде, ки шумо рӯи навор овардем, сабти клип кардем, кадом суруд буд, ки шуморо машҳур кард, яъне? Вақте ки ман дар фикр кардани суруд будам, ки ман барои халқ чӣ хел сурудҳоро пешкаш кунам, ки халқ маро дарро ба худ қабул кунанд, ва ба ин кор маро дӯстам Азизуллои Азимзод, то ҳозир дӯстӣ мекунем, вай бародар режиссёр аст, ба ман кӯмак кард. Гуфт, ки Аҳлиддинҷон, ҳозир вақте ҳаст, ки халқ сурудҳои содаро бисёртар қабул мекунанд. Барои ҳамин чӣ кор кардан дар кор? Ту агар ягон суруди содаак дошта бошӣ, биё, ҳамонро пешкаши халқ мегардонем, халқ туро дарав ба худ қабул мекунаду ва дар оянда сурудҳои сиёсӣ ҳам метавонӣ пешкаш кунӣ. Яъне ки дар аввал чӣ кор кардан дар кор? Дар аввал суруде пешниҳод кардан дар кор, ки аввал моро халқ қабул кунад ва дар оянда баъд барои дигар дигар мухлисое, ки сурудҳои сиёсиро қабул мекунанд, ва ба онҳо баъд дигар дигар сурудҳоро пешкаш мекунӣ. Азимзод ба ман чӣ хел гӯем, ба урусӣ агар бигӯем, совет, яъне ки пешниҳод кард, ки суруди сода. Суруди аввалини ман ин суруди «Гумкардаро» ҳам буд. Вақте ки ин сурудро ман фикр кардам, ҳам ай ҷиҳати санъат бигирем, агар мақсад суруди хуб буд, ҳам ай ҷиҳате ки мақсад одам раҳгум мезанад аз зиндагӣ, намедонад, ки ё ошиқиро биқапам, ё ки ба Москва равам. Барои ҳамин сурудро маст ман интихоб кардам. Номаш бо номи «Гумкарда роҳам». Гум карда роҳам, ман дар азобам. Яъне ҳамин суруд аллакай якум суруд шуморо машҳур кард, яъне дар дидаи халқ писанд шудан? На машҳур кард, ин суруд маро бо халқ каме ҳам бошад шинос кард. Дар он вақт фақат сабти дискҳо буд, яъне ки студияи Симо мебаровард навигариҳои нав: Симо 11, Симо 12, Симо 13, ҳамин хел, ҳамин хел, хел мерафт. Ҳар 2 ҳафта пас ё ки як моҳ баъд буд. Дар ҳамон хеле, чӣ хел бигӯем, сборник мегуфтанд, дар ҳамҳо масалан клипҳои беҳтарин барои мухлисон пешкаш мегардид. Ва низ ман ҳамин клипро супоридаму фақат интизор шудам, ки клипи ман чӣ хел мебаромада бошад, чӣ хел маро халқ қабул мекарда бошад. Лекин ба дараҷаи олӣ олӣ ҳам неву не, ки ба ҳар ҳол маро мухлисо ба ҳамин суруд қабул кард, овози маро, ҳунари маро қабул карданд. Ҳозирое ки вақте клип мекунем, бисёртар сценариҳои клипҳои шумо дар дили мардум тез писанд меояд, барое ки ай дуруни зиндагии мардум мегӯяд, ҳамин чиз кашида гирифтагиай. Ҳамин чиз ба кӯмаки кӣ ба шумо мерасад, ё ин ки ҳамаи сценариҳоро худтон аз пеши худтон эҷод мекунед? Ростӣ, ман мешавад, ки ба ягон тӯй, ба ягон маърака меравам, ман бисёртар ҳамроҳи мухлисон ҳамсӯҳбат мешавам. Баъзеаш занг мезанад, мегӯяд, ки акаҷон, хо духтар, хо писар, мегӯяд, ки ростӣ, мегӯяд, ман кидать хӯрдагиям, ман дар ҳаёт мақсад аз ич хиёнат дидам, илтимос, ҳамин саргузашти маро клип кунед. Ман дар ин ҳолат фикр мекунам, мақсад вақте ки одам ба халқ, ба мухлисон кор кунад, вай ҳеҷ гоҳ дар зиндагӣ аз мода гуфти ҳамун гапҳо ақиб намемонад. Барои ҳамин ман бештару бештар бо касоне ки мешинам, дар кадом ҷое бошад, рози дили вайҳоро гӯш мекунам. Як чине, як чина бошад, ман аз онҳо ба худ мегирам. Ягон ҳолатҳое мешавад, ки ҳамаи ҷодаи санъат, ҳамаи зиндагӣ дилмонда шин, яъне дилшикаста шин? Ҳамин хел ҳолатҳое дорем, ки мақсад ҳама вақт дар клипҳо мебинем, гирья мекунем, мисол, дар аксарияти клипҳо, не ки ҳаёти шахсӣ хитонда реально ҳамин хел ҳолатҳое шудагия, ки гирья кунем, мисол, а ягон пастиҳои зиндагӣ, а ягон гапи мардум? Мешавад, ку зиндагӣ дорад, ку пастӣ баландӣ якар? Бале, саволи бениҳоят хуб. Ростӣ, агар мо фаромӯш накарда бошем, ба ҳамин наздикӣ мо касале буд, ки касали мақсад вабо. Ин бениҳоят барои, на танҳо барои ман, барои ҳама вазнинӣ буда. Шукронаи Худованд, ҳозир тинҷ аст, обод аст, ҳама соқу саломат аст. Мо шукрона мекунем ҳама вақт. Барои баъзе вақт дидам дар Ютуб, дар интернетҳо баъзе шахсон падарони худро аз даст медиҳанду баъзе модарони худро. Дар аввал як дилмонда шудам, хаёл кардам, ки дунё ба охир расид. Лекин Шукронаи Худованд, ҳозир тинҷиву амонӣ, масад, ҳама саломатиаш хуб аст. Вақте модари худам ба ин касал дучор шуда, ман фикр кардам, ки тамом, барои ман на дигар на санъат аст, на дигар кору кор. Барои ҳамин ҳамроҳи модарам буд. Вақте ки модарам аз пушти тиреза, дар ин беморӣ, ростӣ, иҷозат нест ба пеши касалӣ даромадан, бо ӯ озодона суҳбат кардан, аз пушти тиреза маро васият мекард, мегуфт, ки писарҷон, Аҳлиддинҷон, ту фарзандони маро, яъне ки додару хоҳарони маро, барои вайҳо ба мисли падару модар ҳамроҳи мо нигоҳбин кардаӣ. Ман ба ту васият дорам, ки фарзандони маро хуб нигоҳбин кун. Ростӣ, ашки ман ҷорӣ шуд. Ман фикр кардам, ки дигар зиндагӣ барои ман на санъат, на ягон чиз дигар давом надорад. Лекин ман дилшикаста нашудам. Дар ин ҳолат чӣ кор кардам? Дар хона вақте ки зиқ шудам, ростӣ, дар сари ман фақат чиз омад: барои модарам, барои бародарони ғариб. Вақте ки нигоҳ кардам, падарони худро аз даст медиҳад дар пеши чашми ман. Буд ҳолатҳое, ки акун, ростӣ, ман номи вай шахсро намегӯям. Вақте ки падари як шахс аз дунё гузашт, ман дар ҳамон ҳолат, модари ман бемори вазбин буд, дар таи кислород хоб буд. Ростӣ, дар пеши ман падарашро аз даст дод. Ин ба наздикӣ ман ҳамин клипро пешкаши халқ гардонидам, чунки вайҳо фаҳманд, ки аз ҳама қиматтарин барои мо падару модар аст, чунки падару модар то охири умр барои мо ғам мехӯрад. Оё фарзанди ман оянда чӣ мешуда бошад, инро хонадор кардам дар кор, фалон фалон, инро хушбахт кардам дар кор. Дар пеши ман падари худро аз даст дод. Вақте ки вай духтур омад, гуфт, ки ой бародар, гуфт, падари ту аз дунё гузашт, гуфт, дар пеши чашмони ман ин воқеа шуд. Гуфт, ки биё, гуфт, ман ба ту либосҳое медиҳам, ки ҳамаш маҳкама аст, биёд ҳамроҳ даромада, мақсад, падари туро шустушу кунем, барои ба манзил равон кардан омода кунем. А ин писарак чӣ гуфт? Бениҳоят ба ман сахт расид. Ман мисол чӣ фикр кардам: ин чӣ гап аст, ки вақте фарзанд аз падар рӯ мегардонад? Гуфт, ки духтурҷон, ҳаминро шумо метавонед, ки мақсад, шумо худатон танҳо шӯеду ҳаминро мо аз ҳамин ҷо танҳо ба манзил, ба оромгоҳ барем. Дар ин ҳолат ба ман бениҳоят сахт расид, чунки ман духтурро гуфтам: духтурҷон, биё, ман хубтараш ман ҳамроҳи ту кӯмак мекунам, садқаям хеле падар кунадам, хеле фарзандро. Ба ман бениҳоят сахт расид. Вақте ки дар ҳамин ҳолат як қаравул, хеле ҳамун балинсара нигоҳ бин мекард, омад, гуфт, ки духтурҷон, гуфт, дар ин замона, гуфт, тарсу ҳарос бисёр аст, гуфт, аз ин шумо, мақсад, чӣ нашавед, дилмонда нашавед. Ин писарбача тарсида истодааст, барои ин хафа шудан дар кор нест, ман омода ҳастам, биёравем, ҳамроҳ шӯем. Онҳо ҳамроҳ рафта шуштанд. Ман дар ин ҷо фикр кардам: баъзе одам дар фикри падару модар аст, ки мақсад, аз падару модар дуой негирем. Буданд шахсоне, ки дар ҳамин ҳолат дар баробари ҳамин шахс падари худро аз даст доданд, не ки чӣ кор карданд? То охири марги падар рафта, дастҳои онҳоро буса карданд ва дуои онҳоро дар пеши чашми ман гирифтанд. Ҳамхеле ҳолатҳоро бисёри бисёр гузарондам. Ростӣ, дар амин касалӣ ман дили ман монда шуда буд. Мақсад, аллакай гуфтам, ки дигар ҳаёту дигар ҳофизиву дигар ягон чи мумкин ки нашавад. Ҳамин хел дилшикаста шудам. Лекин ҳозир, шукронаи Худованд, ҳама тинҷуву амонӣ аст. Ба маъракаҳо меравем, халқ боз ҳам дилошон хурсанд асту Худованд ҳамеша ватани мо тинҷу ором бошад. Омин, омин. Шумо дар оила писари калонӣ ҳастед? Бале. Ҳама зиндагӣ, ҳама рӯзгор, ҳама азоб, машаққат дар гардани шумо вобастагӣ аст. Акун азоб меву, ростӣ, падару модарам бисёртар дар зиндагӣ кӯшишу зиёд мекунанд, лекин падару модарро, албатта, ки кӯмак кардан дар кор, мақсад, ба онҳо ёрдам мекунам. Баъзе дар зиндагӣ мешавад, ки проблемаҳои калонаи хонада, мақсад, мешавад, ки ба маблағи на камай 10 000, 12 000, аллакай ин ба маоши онҳо ин кор буд карда намешавад. Дар ин ҳолат чӣ кор мекунам? Аввал хонаводаро таъмин мекунам аз камбудиҳои зиёдтӣ, баъдан кори худро давом медиҳам. Навигарии ман сари вақт барои мухлисон пешкаш нагардидан Сабабаш дар ми аст, ки мухлисо, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, дар комментариҳо менависам, ки акаҷон, чаро шумо пеш вақт бисёр бисёр клип мебуровардем? Чунки ина ҷои гапаш омад, ман гуфтанӣ ҳастам, ки пеш вақт зиндагии ман дар дигар сатҳ қарор дошт. Дар дигар сатҳ қарор дошта. Пеш вақт ман оиладор набудам, зиндагии масалан душвортар надоштам. Ман чӣ кор мекардам? Барои хонавода масалан чи аст, хӯрока, масалан пули свет, пули об, пули ягон камбудии хона бошад, ман ҳал мекардам, дигар маблағро дар ҷодаи санъат мезадам. Лекин ман ҳама вақт кӯшиш мекунам, ки аввалин дараҷа барои мухлисон навигариҳои навро аввалин дараҷа барои онҳо пешкаш кунам. Баъзе вақт мешавад, дар комментария медароям, муддати 2 рӯз аст клип баромадагия, бо менависам, ки ака, дигар клипи нав намебурӣ? Ака, дар ин ҳолат ҳам гиза намешавӣ ва ҳам хурсанд мешавӣ, чунки талабгори ту зиёд аст, яъне ки боз мехоҳанд навигари туро бинанд. Чӣ менависам? Бародар, ман дар зиндагӣ ҳамаи корро дар муддати 2-3 соат ҳал кардан наметавонам, ё ки мо станок надорем, ки масалан иҷа бандози клипа ё ки пешкаши мухлисо бикунӣ. Ҳама чи ба сабру ба тоқатӣ ҳастанд. Бисёр вақт сири дилта дар ки мегӯяд, Аҳлиддин? Ростӣ, сири дил ма ба модарам мегӯям. Модарам мешавад, ки ҳамхе ҳолатҳои мисли мехе қатъи худат бародар шита, масалан розҳои пинҳонира, барномаи мо ҳамияку розҳои паси парда, анами розҳои паси пардаро ман танҳо бо модарам ҳал мекунам. Модарам ҳамчун рафиқ бори қатъи ман суҳбат мекунад. Бачам, мега, зиқ наша, бачаҷон, ҳама зиндагӣ пасту баландӣ дорад. Ин қадарша гузаштем, давомша мо наметонем гузашта, давомаш иншоалло ба хайр аст. Ман фахр мекунам, ки чунин фарзанди ба нангу ба номус дорам, ки дар бари ман имрӯз рост ҳастад. Падари модари шумо, агар махфӣ набошад, чӣ кор ҳастанд? Модари ман ҳамшираи шавқат, яъне ки ҳамшираи калони хирургияи ҷои ҷарроҳии ноҳияи Кушониё мебошад ва падари ман усто аст, масалан ремонт мекунад хона. Ягон падари ман, агар хато накунам, панҷ шаш ҳунар зиёд дорад. Худшам сароянда буд. Дар ҷодаи санъат падари ман овози маро ба раҳи рост даровардагӣ падарам аст. Ба ман дар кор кардани сабти овоз падарам ба ман кӯмаки зиёд кардагӣ аст. Устоди якумин ман падарам, агар хато накунам. Бисёртар барои шумо заҳмат кашидагиай? Бале, баъзе вақтҳо буд, ки вақте ки ман сурудро аз сабти аранжировка гирифта ба хона омадам, суруд хонда истода будам. Вақте падарам даромад ба хона, иншоалло ин набори инро ман ҳамашро ба кино табдил додагиам, иншоалло пешкаши мухлисон мегардад. Мухлисон бо мебинанд, мефаҳманд, ки чӣ қадар ман азоб кашидагиам дар ҳаёт. Буд, ки вақте ман сурудро мехондам, аз рӯи минус кор мекардам, падарам ногаҳон даромад, гуфт, ки бачаам, ту чӣ кор карда истодаӣ? Гуфтам: ҳичи, дадаҷон, ман суруд кор карда истодам. Гуфт, ки ту суруд кор карда истодаӣ? Ман гуфтам, ки бале. Кани як бор хон. Вақте ман сурудро хондам, чӣ хел гӯям, эҳсосот набуд, тарзи ларзондани овоз, тарзи кашиши овоз набуд. Гуфт, ки ин сурудхонӣ аст ё ки масхара? Ман ҳайрон шудам, гуфтам, ки дадаҷон, ҳозир замона пеш рафтагӣ, компютер ҳаст, овозро рост мекунад, ширин мекунад. Гуфт: агар ту ҳофизи компютерӣ бошӣ, хубтараш, бачам, ҳамин санадро партобу рафта мардикор шав. Чӣ дар кор аст ту маро дар байни халқ масхара мекунӣ? Ман намехоҳам бо ин сурудхонии ту пагоҳ маро гӯянд, ки бачаи ту ҳофиз шудааст. Барои ҳамин падарам маро ихел, чӣ хел гӯем, строгий қапидагӣ буд. Ҳамин нашод овоз хондан, барои сабти овоз гуфт, ки беиҷозати ман, бе ман ба ягон студия сабти овоз намеравӣ. Агар кай вақте хости рафтӣ, маро ҳамроҳ мебарӣ, ман дар назди ту мебошам ва ту сурудо сабт мекунӣ. Беҳтарин. Ҳамроҳи падаратонам ранги як дӯст, як рафиқи. Бале, падари ман бениҳоят инсони шух аст ва то ҳозир бошад, мешавад баъзе вақтҳо, ки ҳамроҳи ман шӯхӣ мекунад. Ака Алиҷон, ягон ҳолатҳое мешавад, ки дар комментария медрои, мисол мебинӣ, ҳаст нафарое, ки нисбати ҳама санъаткоро гапҳои қабеҳ мезананд ва ҳар хел фикри ақидаҳои худшона гап мезананд ва шояд бисёр гапҳои ай ҳад зиёд ҳам гап зананд ба падар, ба хоҳар, ба апа, ба Шахсияте ки ба дар мо наздиканд, ҳар хел гапҳои қабеҳ мезананд. Ҳамин чиз шуморо рӯҳафтода мекунад? Ростӣ, ман аз аввали санъаткор буданам, ака, хай, дар комментария на он қадар суханҳои бад мерасонам, барое ки ман аввалан кӯшиш мекунам, ки ягон мухлисро дилашро наранҷонам. Сари хам, даст пеши ба барои мухлисон чӣ муомилаи хуб, ҳамдигарро фаҳмидан. Хай, баъзеаш комментария менависанд, ки суханҳои мақсад менависонанд, ки дашном неву, лекин ошибкаи тира, яъне ки камбудии тира дар ҳамон ҷо меган. Вай гапи вай айҷияти хеле агар бигирем, вай гапи вай 100% ҷои худро дорад. Мо бояд чии худро, яъне ки, ислоҳ кунем. Баъзе мешавад, ки дар сабти клип ролҳое, ки ба мухлисон маъқул нест, намехоҳанд, ки аз ту ҳамин хел ролро дидан, мақсад барои онҳо писанд намеояд. Онҳо, яъне ки, мнение худро да, яъне ки, фикри худро баён мекунанд. Мо бояд онро ислоҳ кунем. Хай, баъзеаш ҳаст, ки дар бораи падару модар менависад, ки ягон падарта дашном метиҳам, модарта дашном метиҳам, лекин вай шахсора ку ман ҳеҷ гоҳ мухлис ҳис намекунам, чунки вай шахсое ҳаст, ки вай душман аст, вай маълум аст. Вай хел суханҳо, агар ҳофизе, ки ҳофизи ба ақл бошад, агар комментариро бихонад, 100 то мақсад комментари хуб, раҳмат ба падари ту, раҳмат ба ту, сурудҳои беҳтарин, аз мобайни 100 то ҳамихелӣ навиштаҷӯ дар комментарий аст, се то чор то ҳамихелӣ гапҳои қабеҳ бошад, ҳамин ҳамаи одамизод фикр мекунад, ки инро қасдан ягон кас нависондааст. Ман ҳеҷ гоҳ дилшикаста намешавад. Аз ман чӣ меравад? Удалить кардан, тамом. Гапи зиёдатӣ дар кор нест, чунки вай мумкин ки мехоҳад, ки аз ту як сухани бадеро гирифта, туро ба мухлисон душман андозад. Барои ҳамин ман аҳамият намедиҳам, касе чӣ гапи бад мегӯяд. На раҳмат, на ягон гап, фақат удалить кардан беҳтарин кор ҳамин аст. Ай санъати худтон 100% розӣ ҳастед, Аҳлиддинҷон, ки ба тамоми қуллаҳои санъатон расидагӣ ҳастед? Ростӣ, ман аз ҷиҳати сарояндагӣ аз санъатам розӣ ҳастам. Ана орзуҳои нотамом ҳастае, ки ман аз хурдӣ орзу мекардам, ки актёр шавам ва барои мухлисон филм пешкаш кунам. Иншолло, ки дар рӯзҳои наздик ман аллакай филмамро сабт кардам. Филми ман дар бораи ҳам дӯстиву ҳам ошиқӣ меравад. Ин филм аз ҳаёти шахсӣ гирифта шудааст, мақсад бофта нест. Ин ба халқ иншолло, ки писанд меояд. Дар филми ман ҳам сурудҳои ғамгин аст ва ҳам ҳолатҳои зиндагӣ аст, ки дар он ҷо ягон касро танқид карда нашудааст. Ин аз ҳаёти шахсӣ аст, чизе ки мо бо ду чашми худамон мебинем. Иншоалло, пешкаши мухлисон мегардад. Мумкин, рӯзҳои наздик ё баъди 3-4 рӯз пас пешкаши мухлисон мегардад. Яъне мухлисонро гуфта намонам, ки дар канали шахсии худтон? Бале, бале, Аҳлиддини Фахриддин официал, канали шахсии худ ма дорум. Иншоалло, даромада обуна шаванд, навигариҳои мара ай сипас ҳамин канал тамошо мекунанд. На, дӯстони азиз, ҳама касо медонем ва касоне ки моро ҳурмат мекунанд, акай Аҳлиддина ҳурмат мекунанд, ба канали шахсии акай Аҳлиддин обуна шен, дастгирӣ кунед. Ҳар чӣ ки навигарӣ мекунад, баба баҳри шумо мекунад, баҳри анам мухлисое, ки ҳар рӯз ждать мекунед дар комментария, кай клип мебуроям, мисол, кай кинотон мебуроям. Ҳамаи кӯшиш барои он қадар шумо чӣ қадар обуна шен, чӣ қадар комментариҳои хуб бинависед, ҳамон қадар ҳавасмандгардонӣ аз тарафи мо зиёд мешавад, ки клип, мисол, киноҳои короткометражира зиёдтар кунем. Ҳамон хел аст? Ҳамон қадар одам бо бақувваттарак мешавад, ки мухлис дар қафош ҳастай, дастгириш мекунад, ҳама вақт дар баршай. Масъалае, ки тӯйҳои шумо мерен, ягон вақт ягон ҳолат иждае, ки ягон камбағал зангзадагӣ боша, ягон одаме, ки шароиташ паст боша ва шумо ба ягон пули кам, яъне ягон пули ночиз рафта хизмати ҳамонро кардагӣ бошед? Ростӣ, ин ҳолат барои ман ду бор шидагия. Вақте ки намедонам, як 3 сол пеш бошад, як бачак аз шаҳри Норак занг зад ба ман, гуфт, ки акай Алидинҷон, ман як шахси оддӣ ҳастам, ман як аробакаш ҳастам, ман рости рӯзамро ба ҳамин аробакашӣ пеш мебарам. Ман гуфтам: додарҷон, барои ту бояд чӣ хизмат кунам? Дар он вақт зиндагии ман дар ҳолати беҳтарину беҳтарин буд, чунки ҳам маъракаҳо бисёр буд, ҳама тарафа. Ҳозирам 100% шукронаи Худованд ҳасту, Лекин дар он вақт ҳамин течение 2-3 моҳ зиндагӣ аз рӯи беҳтарин буд. Зан зада гуфт, ки акаҷон, ман як духтаракро ёфтам, ростӣ ман вайро бениҳоят дӯст медорам. Ту худат медонӣ, ошиқиро гузарондаӣ, ту ин қадар барои ошиқӣ гирья мекунӣ, барои ман як хизмат намекунӣ? Ман гуфтам, ки чаро не, чӣ хизмат кунам? Гуфт, ки акаҷон, ман ҳамагӣ 1,5 ҳазор сомон сум дорам, ман намедонам, закази ту чанд сум бошад. Гуфтам, ки закази ман дар он вақт 4,5-5 ҳазор сомон буд. Гуфт, ки 1,5 ҳазор сомон сум дорам, акаҷон, биё ҳамин сумро диҳаму агар ту наёй ба тӯи ман, ин арӯс маро хуш намекунад. Бо ман шӯхӣ кардам, гуфтам, ки агар яке мабодо ман наёям, ту нағздадо намегирӣ, ҳамин хел? Гуфт, ки ҳо ҳо, бале, бале, акаҷон. Ростӣ ман рӯзи тӯи вайро ман интихоб кардам, дар рӯзи корӣ мондам, баъди соати 5. Гуфтам, ки анамин рӯз интихоб мекунӣ. Ростӣ ман заказҳои ман бениҳоят бисёр аст, банд ҳастам. Вай албатта сухани маро рад накард. Рафта ба тӯяш хизмат кардам. Дар охири тӯй вай, бовар мекунед, хеле ба чашмҳои ашконуд ба назди ман омад, гуфт, ки раҳмат ба ту, ба падарат, ки ба фикрам, гуфт, ки бародар, ту камбағал калон шудаӣ, чунки камбағал қадри камбағалро медонад. Ман гуфтам, ки на, фикри хато мекунӣ, баъзе шахсони бойҳо ҳастанд, ки қадри камбағалро вайҳо бисёртар медонанд. Дар ин ҷо боиву камбағалиро бозӣ намекунад. Вақте ки ту ба ман муроҷиат кардӣ, ман ҳамин хел шахс ҳастам, ки аз хурдӣ азобу машаққат бисёр кашидагиам. Албатта ки ман сухани туро рад накардам. Омада маро дар оғӯш гирифт, гуфт, ки раҳмат, ана ин маблағ барои шумо, гирифта барои мошинпуливу дигар дигар бачаҳотон сарф кунед. Ман ростӣ вай маблағро гирифтам. Ҳамин мегӯям, ки ризқи камбағалро Худованд ҳамеша медиҳад. Дар ҳамон рӯзи тӯи ҳамун барои ман як маблағи бисёртар аз як спонсорам омада буд, на кам аз 10 000 сомон буд, дар киса маблағ буд. 1,5 ҳазор сомони ҳамонро гирифта дар ҷебакаш андохтаму гуфтам: бародар, инро фардо, фардои дигар зиндагии ту, масалан, ту пагоҳ, пагоҳи дигар ба кор нараву, роҳати зиндагиро бину, зиндагиро пеш бар, инро гир, барои зиндагӣ пеш бар. Бениҳоят аз ман хурсанд шида. Баъд хато накунам, дар ҳамин карантин, вақте ки каму кам ака буданд, ки уже дар ресторанҳо иҷоза доданд, ки ба доираи 45 нафар мумкин аст, ки тӯи маъракаро гузаронем, ман пеш аз ҳамин намедонистам, ки масалан иҷозат мешавад, намешавад. Эълон карда будам, ки вақти тӯйҳо иҷозат сар шуда буд, ман се нафарро ройгон тӯяшро мегузаронам. Албатта ки се нафар пайдо шуд. Сето тӯйро, якташро ҳамроҳи Азизбек Ҷураев гузарондем ва дигарошро худам танҳо гузарондам. Албатта ки дар ватан, дар ваъдаам истодаму ҳамин тӯйҳо, ҳамин шахсҳоро обод кардам. Номи акаи Азизбека гирифтем ва вақтҳои охир бисёртар ҳамроҳи акаи Азизбек дусета дуэт кардем, бисёртар ба мардум писанд омад. Идеяш аз ҷониби ҳар ду тараф буд? Албатта ки идея идеяи Азизбек будак. Гуфт, ки акаҷон, гуфт, мақсад, шумо, акаҷон, сурудҳои ғамгин бисёртар мехонед, биё як бор, мақсад, ҳамроҳи ман дуэт хонему, мақсад, халқа, мнение халқа фаҳмем да, фаҳми чи халқро ку туро чӣ хел фикру ақидаи халқро фаҳме, ки туро чӣ хел қабул мекунанд. Ростӣ дар мобайни ин хел сурудҳо албатта ки дар кор аст камкам шӯхиам кардан дар кор, чунки ҳозир вақтҳои охир халқи мо клипҳои шӯхро бештару бештар қабул карда истодааст. Бо халқ кор кардан дар кор аст. Беҳтарин. Дар оянда чӣ мақсадо доред, ака Аҳлиддинҷон? Дар оянда мақсади ман ҳамин аст, ки мехоҳам аллакай ба сабти кино гузарам, чунки ин орзуи ман хеле шуд, дар дили ман мондааст. Одамизод ҳамин одам як дам гуфтаанд. Мехоҳам як чизе ки ба мухлисон пешкаш гардонам, ки мақсад, аз ман як филми хуб, аз ман як идеяи хуб, як навигарӣ дар саҳнаи симои тоҷик барои мухлисонам боқӣ монад. Беғарз аз ҷодаи санъат ягон кори дигаро мекунед? Беғарз аз ҷодаи санъат, мақсад, эҷодкорӣ ай кори ман. Мақсад, эҷод мекунам, оҳанг месозам. Баъзе сарояндаҳо занг мезананд, мегӯянд, ки ака, барои ман як суруди нависон, ки сурудҳои дилҷиқ бошад. Бо хеле ба тарзи приколӣ гап мезананд, дилҷиқ бошад. Баъд ман чӣ мегӯям? Ман ҳам дар ҷавоби онҳо шӯхӣ мекунам: бародар, суруде менависам, ки дута валеранка мехӯрӣ, баъд суруда гӯш мекунӣ. Мақсад, чӣ хел аст, бояд кор кардан дар кора. Мақсад, суруда эҷод мекунӣ, менависӣ, бо ин отдельно буҷете аст, ки дар зиндагии ман бо кӯмак мекунам. Яъне ба ин корон машғулен, ай ҳисоб сатҳи зиндагитонам бо пеш мебарен, яъне ай ҷиҳатам даромад дорем. Бале, бале, албатта. Як чор мисра суруде, ки ай байни ҳамаи сурудҳо барои шумо писанда, ай байни сурудҳои худтон барои кулли тамошобинон замзама мекунед ба овози зинда? Бале, албатта. Ба фикрам, агар хато накунам, якумин суруде, ки маро ҳам дар шаҳри Душанбе ва ҳам дар Узбекистон ва ҳам дар Эрон, дар ҳамин мобайни давлатҳо маро бештару бештар шинохта кард, чунки аз пушти ҳамин суруд мақсад маро бештар бештар шинохтанд ва аллакай симои маро аҳамият доданд. Ин сурудро ман ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам, ки гуфти ҳам гапҳо, аз пушти ҳамин суруд баракат ёфтагием да. Мошоаллоҳ. Рафти ту бо дигар, маро карди хуни ҷигар, ай ҷони ман, бо каси ҳамоғӯш маро карди ту фаромӯш, ай ҷони ман. Ҳо, рафти ту бо дигар, маро карди хуни ҷигар, ай ҷони ман, бо каси ҳамоғӯш маро карди ту фаромӯш, ай ҷони ман. Зинда бошед, саломат бошед. Ташаккури зиёд, ака. Воқеанам дар зиндасароям овозат ҳамто надошта, як беҳтарин. Ташаккури зиёд, зинда бошед, саломат бошед. Ва як чиз дигара гуфтанем, ака Алидинҷон, ки ба кадом давлатҳо бисёртар сафар кардагин аз ҳисоби эҷодкориятон, аз ҳисоби ки ҳамин санъат шуморо ба ҳамон давлатҳо бурдагиай? Мақсад, агар санъаткор намебудед, ман фикр мекунам, мумкин бо ҳамо мулки ғарибиро пеш мегирифтем ё ягон кори дигар. Бале, дар ҷодаи санъат барои ман бениҳоят пешравӣ хуб шудааст. Ин дар шаҳри Екатеринбург, Санкт Петербург, Москва. Вақте ки дар Екатеринбург бори аввал қадами худро мондам, дар он ҷо як бародар доштам, акаи Маҳмадшариф, акаи Муҳаммад. Ман аввалан саломи худро ба бародарам мерасонам, чунки маро бори аввал даъват кардааст ба тӯи фарзандаш. Худованд вай шахсро ҳамеша нигаҳбон бошад. Вай маро бо як шахс, Дима, наворбардор, шинос кард. Ростӣ, вай Дима фикр кард, ки ман русиро намедонам. Баъд ҳамроҳи як ҷурам ҳамсӯҳбат шуду гуфт, ки ҳамин ака ҳофиз аст, ростӣ, ҳаминро сабти клип кардан дар кор тудааст. Гапу чап рафт. Баъд вай Дима бо забони русӣ гуфт, ки нет, я не буду с ним работать, потому что некоторые ваши не знает по-русски, как он сможет мне сценарий объяснять? Гуфт, ки мақсад, як хеле шумо мебиёед, сценарий мада фаҳмонда наметонем, баъд мерен жалоб мекунем, ки клипи мара дар пеши як здания гирифта. Баъд ростӣ, ман ҳеҷ чиз нагуфтаму гуфтам: «Дима, слушай, пожалуйста, я по-русски хорошо знаю, я даже тебе могу объяснять, как надо снять, я даже могу тебе объяснять, с каком ракурсом ты можешь меня снимать». Вай нигоҳ карду гуфт, ки ман боварӣ надоштам, ту ин қадар ба русӣ хуб гап мезанӣ. Ман гуфтам: «Ту ҳамроҳи ман кор кун, ман англисиам медонам, даже ман қатъи американский ҳам гап мезанам». Вай қатъи ман рафиқӣ пайдо кард, ҳамкорӣ кардем. То ҳозир аз ман миннатдорад, мегӯяд, ки Алик, мега, ты сценарию, мега, как положено объясняешь, вот чё на кадре есть, я могу спокойно снимать. Вай ҳамин қадар маҳорати хуб дошт, ки ҳамин вақте мо як рола, мақсад, интихоб мекунем, ки ҳамин роли мо дар доираи 3 минут бояд бошад бозӣ карданаш, не ки барои мо ай ҳамин 3 минут мода як минуташ лозим аст, лекин вай кӯшиш мекард, ки ҳамон як минути даркориашро дар вақти навор гирад. Ман ҳозир аҳамият додам, наворгирои мо ҳамин сар мекунад аз костюм танхеле рост кардан, бовар кунӣ, агар дар кор нест дар съёмка, баъд мебинӣ, ки память айрӯи миллион шидагия, аз ҳаминҷа съёмка мекунад то ягон дашномам, ягон шӯхиам карда бошӣ, ҳамаша съёмка мекунад. Нигоҳ мекунӣ, ки дар кадр як кадрое ҳаста, ки як соат ҳамун ҷое ки дар корӣ аст ку, ҳамун минута мековӣ, оҳ, оҳ, инҷа рола инҷа буда. Баъзе вақт кадроям хеле ман мебинам, мегзаронам, мегӯям, ин кадри хато аст. Анами кори барои наворбардоро, мақсад, ман ҳамаша дар назар надорам. Шукронаи Худованд, ҳар як наворбардори дар Душанбе, дар Тоҷикистони мо ҳастае, ки бовар кунед, киногӣ шидагия, ҳама чи пеш рафтагия. Барои ҳамин, мақсад, аз ҳама пешравии ман дар ҳамон шаҳри Екатеринбург буд, ки ҳамроҳи Дима кор кардам. Охирон савол ба шумо, ака. Бале, гӯш. Вақте ки клипотонро мекунед, дар клип дига хеле мисоло Ай пишти камера буд гахел шид ҳолатҳои ҳамроҳи ягон кас во бихӯрен, ягон дӯстаи, рафиқаи, шиноси, ягон нафаре ки якум бор шуморо бинад, бигӯяд ки шумо дар телевизор дигаена, ай пеш тамоман дигар. Ана масъалаи симода ё ки масъалаи рафторда? Симову рафтору кирдор, ҳама ҷиҳаташ. Мешавад, хеле масад мегӯянд, ки ту дар оинаи нилгун хе бачаи бузбала метуи, бачаи калонсол метуи, ай пеш пацани. Ман гуфтам, охи мо пацанем, барои қари камерада каломон калом меоем. Рости, аз ҷиҳати феълу рафторам мега, ака, рости, дар оинаи нилгун мебинем, мо мегӯем, чӣ хел пеш равем, ай пеш қатъӣ гап занем, ҳамин як намуд сағире ҳасте, ки сағире серьёзный мега. Ман гуфтам, охи хаяко бояд дар ӯ рол бояд одамизод ҳамин хелроло талаб мекунад, бояд боше. Не ки ман дар ҳаёт дар хона медурам, вақти ҷангкунӣ надорум, медурам, масалан, агар як пиёла чой боша барои ма, оилам меёрам, мехӯрам. Ростӣ, чӣ кам будӣ, чизе ки мешавад, бачаи масалан ором. Ман аз аввал ҳамин хел, ҳамин соли гӯспанд, ҳамин 91, ҳамаш ҳамин хела оромтабиат, спокойный бачаи, масалан, ҳамаи гапа бардошт мекунад. Хоб кори ҳамин сини соли мода, масалан, соли мода фақат даст пеши бар, хоб, акаҷон. Беҳтарин, ишам хуба ки ҳамин ҳисобам, ҳисоби феълу рафторам мухлис ба шумо наздик мешавад. Агар феълу рафтор ором набошад, дар ҷодаи санъат бениҳоят зиндагӣ кардан дар ҳамроҳи оилаат бениҳоят душвор аст. Масалан, вай қати ё ҷанг мешавад, ягон чи мешавад, як одам ором бошаду, лекин ба он дараҷа занкалон не яку, масалан, ӯро дар назар надораму, чизе ки ҳаст, айрӯи аз ҷиҳати зиндагӣ берун бояд чӣ кор кардан дар кора, ором шуда, баъдан фаҳмондан дар кор. Ташаккури зиёд, ака Алидинҷон, ки ба барномаи мо ташриф овардем, сухани моро рад накардем. Ва тамошобинони азиз, ки чанд касе ҳастанд, то ҳозира худмонро тамошо кардесанд, аллакай ним соат зиёд шид барномаи мо, миннат дорем. Ва як бор дигар мегӯем, ба канали ака Аҳлиддин Официал дуромада обуна шавен. Рӯзҳои наздик як филми нави ҳаёти шахсии худтон дар назар гирифтага, рӯзҳои наздик аз сомонаи шахсии худаш мебурояд, даромада тамошо кунед, дӯстони азиз. Ва дар охири барнома чӣ гуфтанем ба кулли тамошобинони азиз? Дар охир гуфтанӣ ҳастам, ки Худованд ҳамаи мову шуморо мухлисон, чунки бисёр бисёр мухлисони ман ғарибӣ аст, барои бародаро, хоҳаро, модаро ҳамаш саломи худа мерасонам. Дар канали Раҳим Продакшн бародари мо, акун бахшиш мепурсам, ки аллакай чанд қашид мо гап зада будем, ки барномаро сабт мекунем, вақтҳо бениҳоят кӯтоҳ буд, чунки зиндагӣ, кору бор бисёртар будак, сари вақт омода натонистем, бахшиш, узр мехоҳам. Дар канали ҳамин бародари ма обуна мешем, аётон набурад, дар канали ман барждааса мебуроя, обуна мешем. Зинда бошед, навигариҳои моро тамошо кунед. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошаву ҳамеша падару модарои мо дар сармон зиндаву саломат бошанд. Зинда бошем, бо мо бошем. Ташаккури зиёд, акаҷон. Ва касоне ки намефаҳманд, дар ҳамин таги комментария бидорен, якум дар канали ҳами акаи Аҳлиддин закрепить кардагия, бо мо менависад, ки ба канали акаи Аҳлиддин обуна шавед, анам да биҷиқи колокольчика биҷиқ, тамом, медоред, киноро тамошо мекунӣ. Худо нигаҳбон, дӯстони азиз.